ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Мегузарем ба таъбири элементҳои химиявӣ. Симоб дар хоб чӣ таъбир дорад? Агар бубинад дохили маъдани симоб рафт ва симоб бардошт, занаш муртакиби кори зиш мешавад. Агар бубинад симобхӯр дучори ранҷ ва зиён мегардад. Агар бубинад дар чашми симоб ғарқ шуд, занон барояш сеҳр ва ҷоду мекунанд. бархе аз мардум дар хоб нуқта мебинанд ва дар бедорӣ ҳамон нуқтаро ба даст меоранд ва бархе дар хоб нуқта мебинанд ва дар бедорӣ дучори заҳмат ва ранҷ мешаванд ва ин ба ҷиҳати ихтилофи тобеии эшон аст. сур агар касе бубинад сур дорад ё касе ба ӯ дод, аз моли дунё чизе ҳақир ва беарзише ба даст меорад. агар бубинад сурх завқ мекард, миллиони мардум бадном мешавад ва ӯро сарзаниш мекунанд. тилло дар хоби зан нишонаи хурсандӣ, молу мулки илоҳӣ ва рафт гардидани ғаму ташвиш аст. мард агар тиллохоб бубинад, нишонаи мусибату фалокат, ғаму андӯҳ ва зиёну зарар аст. агар шахсе дар хобатон ба шумо тилло диҳад ё тилло ёбед, дороии худро аз даст медиҳед. об кардани тилло дар хоб шаҳодати он аст, ки бо сабаби амалҳои ношоиста муноқиша сар мезанад. заргарро хоб дидан далолат аз вуқӯӣ бо шахси фиребгар ва қалдоб аст. хонаи аз хишти тиллоӣ сохта шуда дар хоб маънои онро дорад, ки дар хона сӯхтор сар мезанад. нуқра дар хоб дорои ҷамъоварда аст. тамға дар нуқра духтари зебову сафед аст. зарфи нуқрагӣ дар хоб мол барои савдогарону тоҷирон ё амалҳои нек аст. дар хоб истифода бурдани зарфи нуқрагӣ нишонаи даст ба гуноҳ задан аст. дар хоб пайдо намудани ашёи нуқрагӣ маънои ёфтани хазина ё макризани рӯбарӯ шуданро дорад. дар даруни нуқра шино кардан аз рух додани муноқиша ва ба ғайбату бадгӯии одамон гирифтор шудан дарак медиҳад. оҳан шахсе ки дар дасти худ оҳанро хоб мебинад, бойгарӣ, нерӯ ва ғолибият насибаш мегардад. рафту оҳан дар даст мулоим гашта бошад, шахси чунин хобида соҳиби молу мулки зиёд мегардад. баъзе уламо баронанд, ки оҳан ва маснуоти оҳанӣ дар хоб ҳам нишонаи некӣ буда метавонад ва ҳам нишонаи бадӣ. ин буд 5 элементи мо зикр кардем. боқӣ сарбаланду пирӯз бошед.